дар моҳи шаҳри рамазон муовини раиси ҳизби халқи демократии тоҷикистон хайринсо юсуфӣ якҷобаробарии ташкилоти хайриявии авесто фирӯза абдуллоева ба шаҳри панҷакент сафари корӣ анҷом дода ба баъзе аз масоили табобатӣ як миқдор маводи махсуси хӯрока бо ғизонокии баланд тӯҳфа намуданд. меҳмононро дар ин сафар раиси кормӯжаи ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳри панҷакент узи маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон мурод шукрзода ҳамроҳӣ намуд. мулоқоти аввал дар беморхонаи маркази шаҳр баргузор шуд. меҳмонон баъди мулоқот бо сардухтари беморхонаи марказӣ маҳмад мурод сафаров нахуст ба беморхонаи касалии рӯҳӣ омаданд. Я Абдуллаева Фируза, председатель общественной благотворительной ассоциации «Авеста». Сегодня мы находимся в одной из клиник города Пенджикента, где получают лечение пациенты с психиатрическими заболеваниями. И цель нашего визита – доставка гуманитарной программы продовольствия для наших пациентов. Эта программа идет при сотрудничестве с Министерством здравоохранения и социальной защиты населения Республики Таджикистан и при поддержке USAID, Соединенные Штаты Америки, программа «Продовольствие во имя мира». В рамках этой программы наша организация работает с 2000 года. И цель нашей организации программной деятельности связана с оказанием продовольственной помощи психиатрическим, туберкулезным учреждениям, онкологическим больницам и другим категориям пациентов, нуждающимся в улучшении питания. Мы надеемся, что продовольственная программа, которая доставляется в рамках этой деятельности «Продовольствие во имя мира», улучшит качество жизни наших пациентов. Наша деятельность, она идет в партнерстве с другими программами, программу продовольственной безопасности. И сегодня одним из основных наших партнеров также является и представитель, посол доброй воли по онкологическим заболеваниям Хайрин Сомаблонова. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة و فی الآخرة حسنة. خداوندا بزرگا جناب عالی را خدا نگاه دارد. خداوندا با مهر و عاقبت گرداند و فی الغایب همیشه زنده باشد. همیشه نام و نامورشان خدایا خداوندا بزرگا تاجیکستان را بلند گرداند. الهی дар қисми дигари сафар меҳмонон аз маркази ҳимояи аҳолӣ аз бемории сил дидан намуданд. من امینوف بزرگمه عبدالشکورویچ سردکتر مرکزی حمایت اهالی از بیماری سیل شهر پنجکент. من خیلی شورم در ماه شریف رمضان مینداری خود رو با معلم محترم و تشکیلات خیریه اویستو میرسونم که با ما محصولات خوراک دسترس میکنن. همین سال گذشته هم خیلی بود و خانه اونم که با آینده همین دستگیری‌هاشون و همکاری‌هاشون به بهر پیشبردی ساحه تندرستی بعدی دستگیری بیماران زیاد شود. از مد نظر خیرینسو یوسفی همزمان مؤسسه دولتی خانه پرنسال مایابا نیز بیرون نماند.
ҳамеша ҳамин мардум серупур бошад, шароиташ хуб бошад. мо бо роҳбарии раиси ташкилоти хайриявии Авеста Абдуллоева Фирӯза Ғаниевна омадем. ман ҳамчун сафири некуирода мешадам оид ба бемориҳои саратонӣ, бемориҳои рак. ман сафир ҳастам дар Тоҷикистон. мо маводи хӯрока бо дастгирӣ мана муаллима ба шумо овардем. онҷа омехтаи чечевитсаю биринҷу маҳсулоти сабзавотӣ якҷоя кардагӣ шумо хеле ба шумо мерасад, мусоидат мекунад. мо бо хабар мегирем шумоя ҳатман мебиёем. ба шумо саломатӣ мехоҳем, умри дароз мехоҳем. мехоҳем ки дар мисли як оилаи бисёр хушбахт ҳамдигаратона дастгирӣ кунед, паҳлӯи ҳамдигар бошед, занҳо бо ҳамдигар мисли апаю хоҳар бошед, мардҳо мисли бародар бошанд. ин дунёи дурӯза аст. худо умри ҳамамоя дароз кунаду, лекин баъзеҳо бо рафторашон ҳамин хел нишон медиҳанд ки гӯё ки посутуми ҳамин ҷаҳон бошанд. лекин гапу кор ин хел нест ку. умри ҳамамо дароз бошад, дастгирӣ кунанд якдигара. ҳамин хоҳару бародар бар ин бисёр муҳаббату самимияти нек буданаш дар кор. ман ба деҳ ва саломат корманди муассисаи давлати хонаи интернети пиронсолон ва майбони шаҳри Панҷаке мебошам. дар ин моҳи шарифи рамазон ба муассисаи мо бисёр кӯмакҳои хайравӣ омада истоданд. шахсони хайрхоҳ ҳастанд барои бошандагон ҳиссаи худро гузошта истоданд ва имрӯз шукрона мекунем ки бо ташкилоти хайравӣ Авеста ба муассисаи мо қадам ранҷа намуд. қадамҳои мубораки онҳоро хайрамақдам мегӯям. аз номи сарвари мо Мама Шукуров Умедҷон миннатдории худро баён мекунам ки ба ин даргоҳи мо қадам ранҷа намуданд ва дар ин моҳи шарифи Рамазон кӯмаки хайравӣ овардан ва бо омади худ тамоми бошандагонро таби дили онҳоро шоду хурсанд гардонданд. ва ман мехоҳам ки ин гуна шахсон сафашон дучанд гардаду муассисаи мо гарчанде ки бо ҳама чиз таҷҳизотҳо таъмин аст, лекин ба дидори онҳое ки кӯмакҳои хайравӣ мекунанд, онҳое ки ба аёдати онҳо омаданашон дар кор аст, онҳо ниёз доранд ва ман мехоҳам ки сафи инҳо боз дучанд шавад ва аз фурсати муносиб истифода бурда тамоми мардуми шарифи Тоҷикистонро бо моҳи шарифи Рамазон табрик муборакбод мегӯям ва инчунин пагоҳ ки мо иди ғалаба дорем, 76-мин солгарди рӯзи ғалабаро истиқлол гирифта истодаем. ман аз номи худам, аз номи сарварам Мама Шукуров Умедҷон, аз номи коллективи кормандон ва бошандагон тамоми мардумро бо ин фархундарӯз табрик муборакбод мегӯям. барояшон пеш аз ҳама тани сиҳат, умри дароз, дили беғам ва тамоми хушиҳои ҳаётро таманно мекунам. бигзор Тоҷикистони азизи мо ҳамеша гулгушукуфон бимонад ва маҳз сарвари ғамхори мо, пешвои муаззами мо муҳтарам Имомалӣ Раҳмон ҳама вақт сарбаланд хонобод бошанд, чунки бо ташаббус ва дастгирии он кас ин муассиса кушода шудааст. тамоми бошандагон зери назорат ҳастанд, таҳти ғамхории давлат ҳастанд ва онҳо худро ҳеҷ гоҳ танҳо ҳис намекунанд. сарвари ҳушёру бедори ватан, сарвари бебоку бедори ватан, мисли ту дигар набошад ҳеҷ шахс, нуқтадиру номбардори ватан. хушомадатон бори дигар ба ин муассисаи мо. Хайринсо Юсуфӣ чанд нафар оилаҳои ба кӯмак ниёзманд аз ҷумла Нурсаида Абдулова ва Назокат Сафар Алиеваро низ аёдат намуда ба онҳо маводи хӯрока тақдим кард. الهی پروردگار شما دمها رحمت خدا در شما رحمت کنه. عمر دراز رزق فراخ کنه. هزار رحمت. моҳи шарифи Рамазон айёми корҳои хайру эҳсон аст ва албатта ихдоми муовини раиси ҳизби халқи демократии Тоҷикистон Хайринсо Юсуфӣ баробари ташкилоти хайравии Авесто Фирӯза Абдуллоева дар ин самт метавонад ихдоми хеле шоиста бошад дар ин моҳи муборак.